Махсуси Мудофиавӣ дар Донишкадаи политехникии Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ва номи академик Муҳаммад Осимӣ баргузор гардид. Чорабинии мазкур бо мавзӯи амали ҳайати роҳбарикунанда ҳангоми бартарафсозии офатҳои табиӣ аз ҷумла заминҷунбӣ ташкил ва баргузор гардид. Мақсад аз машқи мазкур баланд бардоштани дониш ва дар амал татбиқ намудани ҳайати роҳбарии мудофиаи гражданӣ, фаъолияти комиссияҳо ва нерӯҳои ғайринизомии Донишкада ҳангоми рух додани ҳолатҳои фавқулодда мебошад. баргузории машқи махсуси тактикии мудофиаи гражданиро дар Донишкадаи политехникии Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ кушода гуфта эълон менамоям. ҳамзамон мувофиқи разведка сӯхтор ба амал омад. меҳмонони машқи махсуси мудофиавӣ аз сохторҳои роҳбарикунандаи сатҳи вилоят ва шаҳр, намояндагони соҳаи маориф, собиқадорони сохтори низомӣ ва ҷанговарони байналмилал буданд. онҳо ба донишҷӯён оиди баргузории чунин чорабиниҳо маълумот дода қайд карданд, ки аз ин пас машқҳои мудофиавӣ дар ҳамаи муассисаҳои олии касбии вилоят баргузор хоҳад шуд. мақсад баланд бардоштани дониши тактикӣ ва ҳарбии донишҷӯён аст. бо ин мақсад ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон чунин тасмим гирифтааст, ки соли равон дар ҳама донишгоҳ донишкадаҳо гузаронидани чунин машқҳо ба нақша гирифта шавад ва машқе ки имрӯз дар Донишкадаи политехникӣ гузаронида мешавад, ин ба тарзи намунавӣ аст, яъне ки он амалҳое ки шумо имрӯз нишон медиҳед, ҳамаи ин амалҳо дар дигар донишгоҳ донишкадаҳо паҳн карда мешавад, яъне таҷрибаи ҳамин донишкада дар дигар донишгоҳ донишкадаҳо паҳн карда мешавад ва ин ҳамчун маводи омӯзишӣ барои таълим ба омӯзгорони фанни мудофиаи граждании донишгоҳ донишкадаҳо, умуман ҳамаи муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ тавсия дода мешавад. дар ин чорабинӣ зиёда аз 105 нафар донишҷӯёни бахши дуюми Донишкадаи политехникии Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ иштирок намуданд. онҳо дар машқи махсуси мудофиавӣ амали худро дар бобати заминларза нишон доданд. машқҳои тактикӣ иборат аз 13 амал буд. аз пешвози меҳмонон то гусели онҳо ҳофиз ҳофизов, омӯзгори фанни мудофиаи шаҳрвандӣ, гуфт, ки ҳоло 3 комиссия ҳудудӣ амал мекунад. дар он 71 нафар омӯзгорон ҷалб шуданд. фаҳмоиши донишҷӯён дар инҷа донишҷӯёни курси дуввум ки мо бо онҳо танҳо дар ҳамин цикли чорум фаъолията оғоз кардагӣ ҳастем. донишҷӯёни курси дуввум иштирок карданд. фақат 4 гурӯҳи донишҷӯёнро мо ба ин масъала сафарбар намудем. нисбат ба иҷроиши масъалаҳои эвакуатсионе ки челе ки шумо навора кардед бисёр олиҷаноб ба роҳ монда шудагӣ буд. дар ҷанбасти чорабинӣ омӯзгорон ва донишҷӯёне ки дар машқи махсуси мудофиавӣ ширкати фаъолона доштанд, аз тарафи Донишкада бо сипосномаву тӯҳфаҳо қадрдонӣ гардиданд. гузориши меҳрангези Абдуаҳад ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.